ҳамдиёрон азиз, қарор дорем дар боғи Фаридун, дар болои Чорбоғ, деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзоб, қатъи мо, ҳамроҳи мо, деҳқони ҳамин боғ, бародари мо Ҳамза. Ҳамза, салому алайкум. Хуш омадед ба гурӯҳи Ангурва боғ. Ана ин гелоззорояш. Ҳамза бой, аз ин гелозҳо шумо ҳосил гирифтед? 2 сол шуд. 2 сол шуд. Чанд пули мефурӯшед ҳосилаша? 25, 27 ҳамин сол. 30. хайр, раҳмдилӣ кунед, 20 фурӯшед. Шумо бисёр қимати бад фурӯхтодед. ҳамдиёрон азиз, якун савдои бозорам хела? шумо агар арзон фурӯшед, вай одами харидагӣ албатта бурда бо қимат мефурӯшад. Ман 25 сум бурдем, пеш аид буд. 37 фурӯхтам. 2 соат пас гузаштам ҳамон магазин 37 фурӯхтам. ҷалово 25 гирифта, 37 фурӯхтам. ҳамин гелосе ки ман бурдум дозам. Намошам деҳқон арзон накунед ки вай ҷалово фоида мебинад. 2 соат пас 37. Не арзон кунеду барои халқ арзон кунед, ҷалово да накунед, халқ арзон кунед. Ҳамдиёрон азиз, як мепурсем, кани ҷураҷон, ин чанд сола гелос аст? Ин 5 сола. 5 сола гелос аст. Намондед калон шавад, буридед? Не, калони бад шава ҳосил кам метия. Аммо ҳисоб бисёри бад намебошад калон шудан. Ина барои чи хел шинондед онҷа чуқурак кардед? Ина ҳамин ҳисобе ки камтар кам овай чуқуриша калон мекунем ки ҳамин зимистонда об бисёртар шинаша. Замино лалми аст. Замино лалми аст. ҳамин чуқурида пору мерезед имсол? Инам бехошта 2 сатили пору мерезем. Камтара хокати алдараш мекунем. Пору да ҳамин зимистон худаш шишта мера. Фаридунҷон, ина қаб ман як гап занам халқати. ҳамдиёрон азиз, дар заминҳои лалмӣ қарор дорад, не ки об метиҳад. Он ашланги оби хатарагиш дар вақте ки бисёр гарм мешавад, об метиҳад. аввали баҳор об наметиҳад. ин мепазад, мегиред, об наметиҳад. Ин багмонама баъд моҳи июл, августа об метиҳад ки хуш нашавад. ҳамин ду бор як солда об тиҳад барои гелос бас кифоя аст. барои чӣ? Ана баландиро кофта дар вай тараф партофта, вай тарафро бардоштааст. ҳамзабой инҷаро мумкин 4 сатил пору мерезад. ва донед ки ин гелоси ин як сол, ана ҳамин сол аллакай 1.5 метр давидагӣ, ина набурад агар ин соли оянда 4 метр меравад. Инҳоро абреска мекунад албатта. ан инҳоро абреска накун. Фаридунҷон медони, ино абреска намекунӣ, аз ҳамин аввал то охира мебандад. соли оянда набандад, вай солаш ҳамин пури гелос мешавад. худо хоҳад, ҳамдиёрони азиз, мо гелосҳои беҳтарин мебурем аз Турсия барои шумо. заказ кунед ва бинед ки дар замини лалмӣ намешад меган. мешад меҳнат кунед, агар калақати кор фармоед, илмино кунед, пору резед, обашро захира кунед зимистон. агар бо барф борид биёед, бо барфа бақине ин туб кунед, ин барф об шавад, инҷа шинад ку, бо болои ин аввали баҳор хас ёфта партоед, нам напарад, беҳтарин гелос мегирад шумо дар замини лалмӣ. фақат обро баҳору зимистон инҷа захира кардан дар кор, болош хас партоед, хаси ғавс як ҳамин қадар. ин қадарак ғавс не, каҳ не. каҳ ҳам бошад ғавс карда партоед. анамин тараф ки он тараф баланд аст, худаш нам меистад. ин ҷое ки мана кофтем, пору мепартоем, обшин мекунем, об мерезад, зимистон бороно мерезад, барфа мепартоем, баъд мепартоем хасро ҳамқа ғавс карда, тамом гелоси 20-25-30 сомона мегиред. ҳамдиёрон азиз, мана ҳамашро ҳаракат кардем ки барои шумо гап занем. оли буриданашро ман ба шумо нишон медиҳам. худо хоҳад қатъи Фаридун вақти буридан мана таклиф мекунад, мебиём буридан формировкашро Фаридун нишон метиҳад. ҳамашро ба шумо нишон метиҳем. ҳамин як коре кунед ки хонаатонро пулёб кунед, худатонро муҳоҷирати меҳнатӣ кам раведу. ҳамин агар 100 гелос шинондагӣ бошад дар ҳамн ҳавлиётон, муҳоҷирати меҳнатӣ намеравед. бовар мекунед, чунки барои гелос талабот бисёр аст. гелосхӯр бисёр аст. тоҷикистон 10 миллион шудааст. ҳар сол таваллуд шудаен, калон шудаен, ишкам бисёр шудааст. ана ҳамдиёрони азиз, агар шумо боғҳои меваҳои хуб, меваҳои чӣ мегӯянд тоҷикӣ, ҳайдавакӣ не, хоҷам боғдорӣ боғ не, боғе кардед, илмино кунед, аз вай фоида пул гиред. ҳама ҳаракати мо барои пул аст. мерем худи ҳамин Россия пул кор кунӣ. ҳамин адиро пур, ҳама ҳамин адиро бесоҳиб нест. ҳамаш замин ҳама соҳиб дорад. як ҷо як мол дурояд, агар аз замини ман молто бурор мегане ки ҳамин заминаш холи, ягон кор намекунад. як меҳнат кунед, ҳамон муҳоҷирати меҳнатӣ рафтед, камтарак пулотона ақиб занеду, як опели кӯҳна нагиреду, ақиб занеду, анахалин боғҳо кунед, барои шумо фоидаҳои калон мебиёрад. шумо намеред муҳоҷирати меҳнатӣ, фарзанди шумо намерад, навераи шумо намерад, обод мешавед. худи ҳамин бозори тоҷикистон меваи шуморо мехӯрад.
و اینقدر آدم بسیار شده است میخورد، البته میخورد، پولدار بسیار شده است. در پناه خدا باشید میحال گلوس از من زکات کنید. انا همجوری عزیز هو توبولوی همش گلوس است. نه خوشش دیدم. کی وای حمزه اینجا چند سورت داره شما؟ همینجا گلوس 2 سورت. اوکی فریدون جان چند سورت داره میبستگی؟ نه 2 سورت نه اینجا 5 سورت است کیسکاندا. 5 سورت است خای؟ انا 2 سورت توجیکی والوی. انا بعد بیچی گواز میگن چی میگن؟ نمیبنده خای؟ آیا؟ نمیبنده. بعد 3 سورت دیگه همینجا مутирует кадаге мутация кадаге ду намудуш бисёр калон мешавад думчаш майда ғавс яки донаш калон 34 то ки 36 мм ригина дори? ригина ҳо уҷода дорем 110 нил. Кани. Ана ва ригина ҳа? ригина нағз гелос буд? ригина гелоси хуб просто апелителиша соз наёфтаси мози бояд мо ана вай лапинс ёфтан дар кор الله پنسه اوردمش باید شدم جشنوی پیمان کنیم جا اکتشا پیمان کنیم که گل کنم بعد بنده میدرد انا همجوران عزیز ببینید که گلوزورم گلوسای 20 25 بعد 20 25 تا 27 ما فروختگی هم دارن در پناه خدا باشید این دیگه بونتون خدای تعالی باشه